мегӯям ба шумо тамошобинони иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Боз ҳам барномаи экотуризм аст манзури шумо. Ва ин лаҳза мо қарор дорем дар мавзеи шамали дараи Алмосӣ, ин ҳам дар ҳудуди шаҳри Ҳисор. мо қаблан ба ин мавзеъ омада будем, вале дар фасли зимистон. дар он вақт ҳамаи ин кӯҳҳо пурра барфпӯш буданд. Ин лаҳза бошад фасли баҳор ки ҳаст, пурра дашту даман сабзпӯш аст. дар ин сафар моро намояндагон аз шӯъбаи ҳифзи муҳити зист, шӯъбаи сайёҳӣ ва ҳамчунин хоҷагии ҷангали мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ҳамроҳӣ менамоянд. ногуфта намонад ки дар пасманзари мо охирон деҳа дар мавзеъ мебошад ки низ шамал ном дорад. мо сафарамонро пиёда идома медиҳем ва аз шумо даъват менамоем ки ҳамроҳӣ намоед ва инҷо ронандаи мо омода моро интизор шуда нишастааст. ҷойи хуба интихоб кардед барои истироҳат. хуб, мо ҳам каме дам мегирем инҷо, боз сафарамонро идома медиҳем. дар ин дара бисёртар арчаи зарафшонӣ мерӯяд аст. бале, улами набототи дараи шамал хеле бӯи рангин аст. дар ин ҷо дарахтони пат, заранг, дулона, хуч, мана дар соҳилҳои даҳро дарахтони сояфкани бед, олуча, себ, бодом, улами набототаш хеле бӯю гуногун аст. ҳамин чанд намуд дарахтони мевадиҳандаи кӯҳиро шумо номбар кардед. ҳамин меваи ҳамин дарахтон ҷамъоварӣ карда мешавад аз ҷониби хоҷагии ҷангал бошад ё? бале, аз тарафи хоҷагии ҷангал ҷамъоварӣ карда мешавад. дар фасли тирамоҳ ҳангоми пухта расидан ҷамъоварӣ карда мешавад. гулу гиёҳҳои шифобахш кадом намуд мерӯяд дар инҷо? гулу гиёҳҳои шифобахшам хеле гуногун аст. аз ҷумлаи испалок, хоқуф, пудина, алафҳои худру бисёранд. ҳазор испанд аст. дигар намудҳои
паррандагон олами ҳайвонотшон бисёр аст. аз ҷумлаи хурдҳои ваҳшӣ, харгӯш, ҷайра, хорпушт, дар баландкӯҳҳо хирсҳо ҳаст, ана сайд ҳаст, бузи кӯҳӣ ва дигарҳо. ба он нафароне ки ба шикор завқ доранд меоянд ба инҷо, албатта ба шумо муроҷиат мекунанд? шӯъбаи шикорчиён дар ҳифзи муҳити зист дар ҳамонҷо ҳаст. иҷозатнома мегиранд, ба қайд мегиранд, дар мавсимҳои шикор иҷозат мегиранд, омада дар ҳамин минтақаҳои сайёҳӣ албатта шикор мекунанд. аз паррандаҳо халқ ҳастад, ана инҷода гунҷишк бисёр аст, тутти майна бисёр аст, ана булбул бисёр аст. паррандаҳои мавсимӣ, дар мавсим боз ягон парранда меояд инҷа муваққатӣ сукунат кунаду боз ба дигар тараф рафта бошад? ҳамин минтақаи шамал асосан ҷойи сайёҳӣ аст. ҳамн паррандаҳои кушманчӣ ки ҳастанд мавсими гарм дар ин ҷо омада мегузаронанд, бо мавсими хунук ки шуд дигар минтақаҳо пайда меравад. яке аз паррандаҳои мавсимӣ ки ҳозир дар ин ҷо пайдо шудааст фароштурук аст. медонем ки дар фасли тобистон ба ин минтақаҳо медояд. дар зимистон боз дигар ҷона? дар зимистон бо дигар минтақаҳо дамеяд. сайёҳон меоянд инҷо? сайёҳони хориҷӣ меоянд инҷо? сайёҳони хориҷӣ асосан аз федератсияи Русия мебиёнд ба ин ҷо, барои чӣ ки инҷода бисёр омадагианд, мавзеъ маъқул шудагӣ. Он нафароне ки медонанд, яъне ки маълумот доранд дар бораи мавзеъ мебиёнд. то ҳамин ҷо мо омадем тақрибан чӣ қадар масофаро тай кардем? аз маркази шаҳри Ҳисор то ҳамин минтақа тахминан 33-34 километр роҳ. ҳамасола дар ҳамин мавсим инҷо бале, истироҳат ҳама сола меберем? ҳар моҳ ҳамин фасл ҳамин числада мебием ҳаминҷо манзаро сайри гашт мекунем, 2-3 шабона рӯз мерем. ҳоло ҳам шабонарӯзӣ омадед? бале, шабона рӯзӣ омадем. шароит доред дар инҷо дар шаб мондан? бале, шароит кардем ба худмо, мана мошинмона тошо палатка яъне килонка пуш карда шав дар дарунаш истироҳат мекунем. боз ба чӣ корҳо машғул мешавед дар инҷо? мо дар инҷо ҳозир мо омадем як бефарагӣ худро мебурорем, дам мегем, бо мехезем, бо худмон туп оварагем, яъне футбол қати машғул мешем, волейбол қати бозӣ ҳам мекунед дар инҷо? туп овардед? беҳтарин. боз чӣ кор мекунед? бо ба манзараҳо буромада сайри гашт карда чукрӣ мечинем, сеалаф мечинем, шибит дар мечинем. инҷо мерӯянд чукрӣ, сеалаф ҳастанд? бале, ҳаст ҳозир айни ҳол мавсими ҳамин чукричиния. чӣ хеле ки мебинӣ ай дарё усул ҳар сол омада дар ҳамин ҷо шумо ҷои нишастонро интихоб мекунед ё ки мо ҳар ҷо бо аи ҳаста дуртар мерем, як 2-3 километр дуртар манзара он ҷо мерем. зеботар аст? бо ҷо бо зеботар ай бо ҳам. мо ки камтар ки дертар ки буромадем ҳамин ҷо ин шаб ҳаминҷо месем. паго роҳатонро тавассути ҳамин мошин давом метиҳед ё ки пиёда? таваққи мошин мерем то куҷое ки мошин ки мерад дар шаб пиёда мегардем. давомаша. бо худ ҳама дегу табақу шароит бо овардаед? ҳама дегу табақ ина бо дег овардагем,
мангал оварем, Сих кабоб ҳам сих мепазем кабоб инҷо. ҳам мепазем. Мана чихел мебинед, ҳамсинф мо сих кабоб ҷои сих кабоба тайёр карда истода. роҳ мушкил набуд омадан? Роҳ ака мошин ки калон ки буд мушкил ҳам набуд. мо ҳам тавассути нақлиёт омадем, вале ба хотире ки шояд барои бинандаҳо ҳам аҷоиб бошад ки чаро Бале. ҳам мошини мо то ин мавзеъ омад ва ҳам мо пиёда омадем. Гумонам дар ҳайрат бошанд, лекин мо хостем ки пиёда ҳамин роҳро тай кунем, як ҳавои тоза аст тамошо карда. Бисёр манзараҳои хуб бо ҳавои тоза буд. Тоза дорад, дуруст. وقت شد همینجا آماده در همین منطقه زندگی؟ 7 سال 8 سال است که همه سال در فصل تابستان میاد؟ نه فقط بهار تابستان دو بهار فصل تابستان میاد. من همین سال کی آمدید اینجا؟ مای ماه آمده. تو کی میسته؟ تو کدام ماه میسته؟ تو نوامبر تو ماه نوامبر اینجا باغ کردن و چی درخت رو اینجا پرورش میدید؟ سیب، گیلاس، شفتالو. کشت کار هم میکنید اونجا؟ من دیدم تاریخی. چی کشت میکنید؟ کچکا، پیاز. حاصل خوب میگیره؟ چقدر از زمین حاصل خیز است اینجا؟ نیشه. نرسته. سلامتی چی؟ سوز نیشه. سوز. چند بار رفتم مسافر؟ چند بار رفتم؟ 86. سلامتی خوبه؟ همین طبیعت با که بسیار گشت بزرگ میکنن همین خاطر سلامتی. چقدر مسافه است از شهر ایسور تورمی جانم از خانه شما تورمی موضع چند کیلومتر راه است؟ 26 کیلومتر راه. توسط نقلیات البته میاد. سیاحان میبینن اینجا، سیاحان خارجی میبینن، توریستا. گو میوه چقدر میشود اینجا؟ میوه کدام نوعی میوه نغز حاصل میده؟
سری سرخ میشود. برای که جلوی زد و سرخ میشه سیاه میشه پای جلو نمیتونه سری زد میشه یه زد نمیشه میدونه تنش تو هیچ چی. سری سرخ ناغز. سری سرخ اگه این موضع خیلی بیشتوسو موضع به حد دلربا موضع توقروق نام دارد و دورتر از دره شمال جایگیر می باشد که با طبیعت صاف و بی‌غبار و طبیعت دلاسای خود دل هزارها سیاحان خارجی و داخلی را به خود مفتون کرده است. اساساً در این موضعی که ما عین حال حضور داریم بیشتر سیاحانی که میل به کوهگردی و میل به سیاحت اکولوژی دارند ما سیاحت شکاری اکولوژی و کوهگردی آنها بیشتر به اینجا تشریف می‌آورند. اساساً توجه سیاحان داخلی و خارجی را به این موضع آب‌های مصفا اینچنین درختان نادر گل و گیاهای کمشمار اینچنین طبیعت زیبا به خود جلب کرده است. همه ساله چخیلی که ما شما میدونیم با آغاز شدن موسم گرمی شماره زیادی سیاحان داخلی و خارجی با جلب شرکت‌های سیاحی حدود شهر حصار و اینچنین شرکت‌های سیاحی بیرون از حدود شهر داخل جمهوری بیشتر سیاحان را به این موضع جلب می‌نمایند. تنها در یک سال اخیر شماره سیاحانی که با مقصد سیاحت اکولوژی تشریف آوردند به شهر حصار زیاده از 10,000 نفر می‌باشند. پس همین کوههای برفپوشه که شما دیده ایستادید دهه سرطاق ناحیه عینی جایگیر است. یعنی بعد همین کوههای برفپوش الکی کوههای فون آغاز می شوند. اینک آفتاب هم غروب کرده ایستاده است و ما را ضرور است پس گردیم. در صورت یک روز، 2 روز یا 3 روز به این منطقه سفر نمودن امکانیت بیشتر فراهم میاد که زیبایی ها را تماشا کرد و از این همه حلاوت برد. در همین جا به برنامه نوبتی اکوتوریسم حسن انجام میبخشیم و به شما بینندگان گرامی سعادت زندگی را